ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд ҳам мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунии мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумота дар WhatsApp экранда рӯй кунед. Дӯстони азиз, мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузарем. WhatsApp 24 соат кор мекунад. Чизе ки барои реклама кардан бошад, барои фурӯхтан марамат рӯй кунед, реклама мекунем. Дар имза навор чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба мақсад ки ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, Opel Astra G Caravan ҳастае ки срочнаи фурӯшӣ ҳастае, халаденики фурӯшӣ ҳастае ки маразелник барои мақсад гӯшт монда барои қассобо бисёртар мешавад. ва ҳастае Toyota Camry бо нархи арзон аст. Дӯстони азиз, Hyundai Porter ҳастае, мошини боркаш ва трактори беларуски аст бо нархи арзон ҳастае ва Hyundai Sonata ҳастае бо 2011 бо нархи арзон ҳастае. ду таи дига Opel Hatchback бо нархи арзон ҳастае ва як таи дига Daewoo Nexi бо нархи арзон ва се таи дига Mercedes-ҳои сечка Plus-ҳои абноӣ бо нархҳои бениҳоят арзон. Се таи дига Mercedes ва дигар навъ марка мошина акселератораи Россия ва акселератори Ҷугислон мошинои советски ҳам ҳастае. ва курси имрӯза бошад 109 сомонӣ аст. Дӯстони азиз, мо бошад навор ҳастам мегӯем марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае баъдро ки дар кузофи Caravan Universal Opel Astra G. соли бори 26 1999 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине, мотори 1.6 литри простоя, коробкаш механика, ҳолати мошини баъдрон беҳтарина мошин мегӯяд, хелаки дасти як одам мегӯяд гаштесае. дӯстони азиз, мошин мегӯяд ҳуҷҷат кардагие, утилизатсия мегӯяд дорад, мотор мегӯяд простой, зура мегӯяд. Дӯстони азиз, ягон рӯш расхода дорад. дӯстони азиз, балнош мегӯяд дуташ наваст, дуташ мегӯяд мақсад ки нормални. мотор мегӯяд умуман расход надорад, ходовой мегӯяд 80%. салон тоза, электропакет, дига комфортҳои зур дорад. Светшам мақсад ки свети зура, ягон сарапина надорад, краскаш ягон кор надорад. нархи мошина мегӯяд 60 мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. Мошини айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархорда. нархи мошини 60 боз муомила дорад. мошин то қасри михолия алиш намешавад. ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобшона промои кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp доранд. шахсоне ки Opel Astra G ки мехарем, маромад на Caravan дӯстони азиз, сайсияни зур, чихолакҳои фасон, салон тозаак, метавонед занг занед. 60 бо муомилаи хуби худ дорад, мошин мекард идеални сайсияни маромад, ина занг занед. хоб дӯстони азиз, одамое ки мошини фурӯш ҳастанд, ягон реклама мехоҳанд кардан, дар рақамҳои болобуда 20 дар рӯй кунан реклама мекунем. шахсоне ки мошин харид, дар комментар нависед ки чӣ хел маркаи мошин ба шумо лозим аст, мо дар видеои оянда гуфтаи шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба дим халаденики фурӯшӣ. халаденики фурӯшӣ ҳастае баъдро ки Айрасия овардаги ҳаста. инра бисёр барои қассобои сода мебаранд, мақсад ки зура хеле гӯшта мемонанд, хеле калон аст. дӯстони азиз, халаденики мақсад ки сенсория Айрасия овардаги, мақсад ки навай сайсияни, ягон мақсад ки ягон камбудӣ надорад. мегири ҳамин чизи фора мезани, барои мағозаҳо мешавад, барои ягон қассобо мешавад. обшим вариантҳо бисёр аст. сенсория дӯстони азиз, хеле калоно ҳаст, ду чанда намедонам, хеле дароза обшим. хоб дастсрочна мегӯяд мефурӯша, мегӯяд нарша арзон мондиам бо ҳамирам ягон сум муомила мегӯяд, ҳамагӣ нархи ҳамин халаденик 6000 сомон. сенсорияи ҳамин маразелник ҳама чӣ дорад. ай Россия мегӯяд овардаги ай Москва. ин қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ 00 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои TCL ахира 86, инашда WhatsApp. обшим ҳар ду рақамҳошро кор мекунад, ҳар душта бояд WhatsApp бошад. дар ноҳияи Ёвон нархи ҳамин халаденик 6000 сомон ҳастае, боз арзон мекунад. мегӯяд халаденики фурӯшӣ барои гӯшт пӯш, барои бисёр мағозаҳо, барои диҷо. хай обшим кадом дар кунад, маромад занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Toyota Camry D. соли бори 26 2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи, мотор 2.4 литраи, коробка автоматаи. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстони азиз, нагуфтем ки мақсад ки Дубай аст ё ки мисол американкаи шахто мепурсен. мошин мегӯяд мақсад ки тозака, ягон дард мегӯяд надорад. устота кати мегӯяд, устота биёр мегӯяд, мошина бин мегӯяд. мошин транзитай, ай мақсад ки снят кардагиае. нархи мошина мегӯяд 78000 мегӯем, бо муомила мегӯяд мекунем. дӯстони азиз, мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдатда. ай шахсоне ки мехарем, мошина рафта аз пеш бинен, баъд қатишон гап занем. ина рақамҳои мегафони ҳисобшон, рақамҳои мақсад дастӣ. мошин дар шаҳри Ваҳдат 78 савдо мешавад, маромад занг занем. одамое ки дар ҳамин навори мо агар намеёбед мошини махбулитона, чӣ марка ба шумо лозим аст, дар комментар нависед, мо дар видеои пешкаштон мекунем. шумо дӯстони азиз, я лайка дареғ надоред, хоҳиш ки я лайка занед ва навори моро дар рафиқода дар дигар сайтҳо подписаша шунед.
мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, хундаи санъата ҳастае ки 2012 сола не ки бардорун гази холӣ катияй. Хундаи санъата газакишае. Моторуш мега 2 ҳастае, коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Моторуш мега на па 90 аз маҳсилаи 50/40 хеле дӯстони азиз мошин хай камтар ба амперош кор дорад. Бампер пеш ақӣ кор дорад, обшӣ миқам мақсад мошина расход мекунен. Нархи мошина мега 70 000 сомон гуфтесиян. Бо хақиқати хушон гап мезанен мошин дар шаҳри Душавбе дӯстон. Боз ҳам мегӯяд ки и мақсад ки ҳамин хали хундаи санъатаи тоқа газакӣ холия бензин намешаванда. Хоб нархи мошин 70 рақамош аса мегафон бо чӣ каму дорад, чӣ расход дорад аз соҳибашо пурсен. Тоқа суми холия мега алиш палиш намешавад ва одамони конкретна харидор мега занг занад. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Mercedes Benz C-Class Сечка. соли бори 1695 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.8 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 32 000 сомон ки боз мегад арзон мешавад ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Краскаш хай дар навору соз дӯстони азиз. Дискаҳои худаш заводской, электропакет салон тоза. мошина хай рости гап расходша нагуфтиян, дар маълумот данавистиян, хай кадом ки мехарен бо зангзани аниқ кардем. мошин мегад камтар бо савдо мешавад, срочно тоқа суми холияе. ина рақамош аса мегафон мошин дар шаҳри Ваҳдат 32 000 сомон аста. мақсамат харидоро маромад занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Opel Astra F дар кузифи хечибек. соли бори 1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз балонош ҳолати кори аста дискаҳои пластовии катина хеле светои бутулка мошин мега сода аста срочно мега сундар кара. Бо куҷоша ки мехоҳем мисол нашо чашкош варид дора надора, мисол чӣ расход дора, метавонем ки бо тариқи телефон худтон пурсем. нархи мошина мега 18 500 сомон гуфтесиян. бо арзон мега мекунем ва мошина айни ҳол қарор дорад дар пойтахта. 18 500 рақамош аса мегафон. шахсоне ки конкретна харидор ҳастен промои дар рақамошо занг занед маромад. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, Mercedes Benz C-Class ҳастае баъдон ки бояд таига Сечка. соли бори 1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине моторша не ки 2.8 гуфтагӣ ҳаста. намедонам ки рост боша аниқ боша бохтон як бор дига аниқ кунем. яъне ки моторш 2.8 коробка механика дӯстон мошин дар шаҳри Бухтаре. нархи мошин мега 30 000 сомон. танировка ҳуҷҷат мега дора мумкин кам мондагӣ бошад. дискаҳои мақсад хеле фасонак сиписти мошин дӯстон мотори 2.8 да ё редкия як намедонам барои чияй уқа мақсад ки намедонам. ина рақамош ҳастае мегафон яке кадом дар ки мақсад маъқул боша ягон харидор ки бошен занг занед маълумотша гирен. 2.8 мотор 30 000 сомон аст. 95 сол дига маълумотша гирен, чӣ расход дорад худтон пурсида гирен. ва дӯстон аз ногуфта намонад ки кадоме ки мисол мошини фурӯшӣ дорад, хона, замин, квартира, любой чизи фурӯшӣ дар рақамҳои болобуда 25 WhatsApp, имо, Telegram дорад. чизи боша фурӯшӣ роя кунед, мо рекламада мемонем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, Daewoo Nexi. соли бори 1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз ҳуҷҷатҳои мошин мега бучидагӣ ҳастае, мақсад ки надорад ҳуҷҷат. хоб салоншам хай болимения нем хеле свето мошин хай соза мега бо худтон маълумоти пурраша дӯстон азиз мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомӣ, райони Кӯйбеш. нархи мошина мегад 8500 сомон гуфтесиян. бо хақиқати хушон гап мезанем, яъне ки нархи мошин 8500 сомон. ина рақамош ҳастае дастӣ 0013 ягон саволто боша ягон маълумоти иловагӣ маромад занг занед. хоҳиш мекунем ки лайка фаромӯш накунед занед ва навори моро дар рафиқотон силкаша подлисаж кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон, бояд яга Mercedes Benz C-Class Сечка. соли бори 1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.8 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин дӯстони азиз то моҳи январа дӯстони азиз ҳуҷҷатош дӯстона то январа гази еврачор мега дорад дӯстони азиз 4 электропакет ва инам хеле свето мошина хай бо чӣ расходша мондагай бо худтон мепурсем. нархи мошина мега 29 000 мегӯем, бо арзон мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 29 000 сомон аст. 94 сол Сечка 8 еврачор ва ҳуҷҷатам то моҳи январа.
баромад рақамҳои мегафони соҳиб шуда баромад занг занед, маълумотчае гиред. одамое ки дар ҳамин навори мо ягон мошини маъқулӣ наёфта бошед, дигар маркаи мошин ба шумо лозима дар дигар сум, дар комментария ки чӣ маркаи мошин лозима то чанд сум, аз кадом сол, аз кадом территория, мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки ба шумо мошинои гуфтагитона пешкаш кунем. Наёфтем, агар бухай видеои ояндара зад албатта ки мепартоем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F-сае ки дар кузифи хечибек, соли бори 1696, сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд дӯстони азиз соз аст. Инам хеле светои мақсад ки синяй намедорум, мақсад ки свети голубойский инам хеле светай обши. свети голубойский ба русӣ мегӯянд, ба тоҷикӣ намедонам. Ам хеле свет мошин мега соза. Идеални состояние бухай камбудиша хутон мепрсем. нархи мошина мега 18000 мегем, бо арзон мегад мешавад. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар 96 соли дӯстони азиз. 18000 сомон аст муомила дорад. ин рақамҳои рақамҳои дастишон ва нархи мошин ва адресои мошин Ёвон да. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ оиди мошин шумо агар хоҳем фаҳмидан, фақат промой занг занед. дӯстони азиз, лайкора мезанем, фаромӯш намекунем, навори моро то охираш тамошо мекунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ аст бадорон ки трактори Беларусия МТЗ-81. соли бори 6 2014 сол аст дӯстони азиз ки ҳолаташ мегӯяд беҳтаринай. мақсад ки ай Россия мегӯяд овардаги аст, яъне ки Беларус ка дӯстони азиз нархи ахирон шудани ки амхел соҳибуш пешкаш кадай. нархша мега 140000 мега арзонай, дига арзон намешад дӯстони азиз. ҳамира мақсад агар ам хеле сайсено боша мегӯяд кам 180, 160, 200000 мемона мега дигаро. ака 140000 нархи ахирша мегӯяд монда. 2014 сол то қасми хӯля умуман на алиш мешавад, на мақсад ки арзон мешавад. дар шаҳри бухта рақамош аст TCL, кадоме ки мехара фақат илтимос мега одамони конкретна харидор. агар успед карден 140000 ҳам трактор насиб мешавад, марҳамат занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Hyundai Porter аст бадорон ки чӣ хеле ки дар комментария шумо хоҳиш кардем ки Hyundai Porter шуда баъри шумо Hyundai Porter мошини боркаш соли бори 6 2001 сол аст ки ҳолаташ мегӯяд беҳтарина дизелай сайстер мега идеални мошин мегӯяд ягон камбуди ягон рафтон светои сафед мошин мегӯяд идеални сайстени. дӯстон аз нархи мошина мега 54000 мегем, нархи ахирша дига мегӯяд арзон намешавад. илтимос мега беҳуда занг назанед. 2001 сол дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахшда. илтимос мега фақат тоқа суми хӯлияи нархи ахираш 54000 сомон аст. 2001 сол дар ноҳияи Вахш қарор дорад. агар шумо харидор бошед, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин Hyundai Porter фаҳмидан хоҳед, дар рақамҳои поёбда TCL 3700 занг занед, маълумотча гиред. фақат суми холӣ арзон намешавад. нархи ахиртон 54000 сомон. марҳамат занг занед. одамое ки мошин харед дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо лозима пешкашном мекунем. одамое ки мошин фурӯшен дар WhatsApp дӯстони азиз, мақсад ки сурат маълумотча доред ки мо реклама мекунем. ин буд аввори имзои мо то видеои оянда.